интиқоди раиси ҷумҳур аз мансабдоро ва наздикони худи онҳо буд, ки ба таъкиди ӯ бештар аз дигарон аз иҷрои қонуни танзими расму оин сарпечӣ карда ва маъракаҳои дабдабанок мегузаронданд. раис ҷумҳур ҳамчунин гуфтааст, маҳз мансабдорон ва фарзандону пайвандони онҳо бештар қоидаҳои ҳаракат дар роҳро нақз карда бо мошинҳои пурқимат ба донишгоҳҳо мераванд ва мансабдорон монеъи ин худсарии онҳо намешаванд. бинобар ин раис ҷумҳур дастур додааст дар мавриди дубора содир шудани чунин аъмол аз сӯи мансабдорон ва наздикони онҳо фарзандонашон аз донишгоҳ хориҷ шуда худашон низ аз мансаб барканор карда мешаванд. дар гузашта дар тоҷикистон чанд садамаи нақлиётӣ бо ширкати фарзандони мансабдори баландпоя ба матбуот роҳ ёфта буд, аммо аксари фарзандони мансабдори баландпоя аз ҷавобгарӣ дар назди қонун аз ин гуна кирдорҳои худ раҳо ёфта буданд. аз ҷумлаи садамаҳои бо ширкати фарзандони мақомдорони тоҷик рухдода пурсарусадотарини онҳо садамаи Расули Амонуллоҳ писари Амонуллоҳ Ҳукуматуллоҳ раҳбари пешини идораи роҳи оҳани Тоҷикистон дар 3 соли пеш буд. дар пайи ин садама 3 нафар ҷон бохтанд. моҳи сентябри соли гузашта Фаромуз Саидов писари муовини нахуст-вазир Давлатали Саидов бо худрави тамғаи Тойотаи хеш дучори садама шуд, ки боиси марги 2 нафар гашт, аммо тафтишот пас аз чанде эълон дошт, ки садама на бо айби ронанда, балки бинобар нуқси техникии мошини Тойота рух додааст. ҳамин тариқ садамаи нақлиётӣ бо ширкати писари Эркин Раҳматуллозода, собиқ мушовири раиси ҷумҳур ва ҳоло сафири Тоҷикистон дар Белгия ва фарзанди Нусратулло Абдуллоев, собиқ раиси суди олии Тоҷикистон низ бо марги пиёдагардон ба анҷом расиданд, аммо омилони садама муҷозот нашуданд. Шодмон Ятим, Абдулло Ашуров, Озодӣ, Душанбе.